моҳи ноябр дар Қазоқистон моҳи расмии ёдбуди қурбониёни муҷозотҳои хунини Иосиф Сталин эълон шудааст. ҳар касе ки ба диктатури шӯравӣ мухолифат кардааст ва ба истилоҳ душманони иттиҳоди шӯравӣ дониста шудааст, ба истибдоди сангини ин режим рӯбаро гардидааст. Ал энди жалпы Қазақстанда саясий репрессияны 20-жылдардан бастап 50-ші Сталин қайтыс болғанға дейінгі кезеңде 53-ті қосқанда 125 мың адам екен репрессия ұшыраған. додситони кулли Қазоқистон эълон кард ки тақрибан 2.4 миллион корти бойгонии КГБ бо номи қурбониёни истибдоди сталинӣ ба нашр хоҳад расид. мақомоти Қазоқистон мегӯянд беш аз 700,000 нафаре ки дар замони шӯравӣ бо ҷурми ҷиноятҳои сохта маҳкум шуда буданд, сафед карда мешаванд. Ең бастысы партия оларға қинау рұқсат беріп қойған. 37 жылы бұларға толық қинау, физикалық әсер ету нәрсесінің бәрін сол 37 жылы мүмкіндік беріп қойған, рұқсат беріп қойған ресми. маълумоти тоза нашр шудаи бойгонии КГБ Қазоқистон нишон медиҳад ки дар миёни солҳои 1920 то соли 1956 дар Осиёи марказӣ чанд миллион нафар аз беморӣ ва гуруснагӣ дар зиндон кушта ва ё ба дор кашида шуданд. ҳукумати шӯравӣ дар Осиёи Миёна намояндагони зиёиён ва доираҳои сиёсиро таъқиб карда равонаи зиндон ва ё ба қатл мерасонд. танҳо дар солҳои 1937-1938 зиёда аз 25,000 нафар намояндагони баргузидаи Қазоқистон барои миллатгароӣ ва пантуркизм, ҳаракати сиёсии зиёиёни туркзабон дар Русия, Иттиҳоди Шӯравӣ дар охири асри 19, ибтидои асри 20 ба қатл расонида шуданд. дар Қирғизистон 10,000 нафар, дар Ӯзбекистон беш аз 13,000 ва дар Тоҷикистон ҳудуди 16,000 нафар қатл карда шуданд. илова бар ин садҳо ҳазор наздикони онҳо дар саросари собиқи Иттиҳоди Шӯравӣ маҷбуран ба урдугоҳҳои меҳнатӣ бадарға шуда дар он ҷо шиканҷа мешуданд ва аксарият аз беморӣ ва гуруснагӣ фавтиданд. Изменников и шпионов, продавших врагу нашу родину, расстрелять как поганых псов. ёдрас мекунем ки таи солҳои ахир дар бархе аз ҷумҳуриҳои Осиёи Марказӣ қурбониёни истибдоди сталинӣ ошкор шуда бойгониҳои КГБ кушода мешаванд. ба ҳар роҳу имкон амалҳои мустамликадорони шӯравиро маҳкум карда истиқлолияти худро аз Русия намоиш медиҳанд ва чунин менамояд ки гӯё ба манфиатҳои миллӣ таваҷҷӯҳ зоҳир мекунанд, вале дар асл чӣ тавре ки нозирон қайд мекунанд, сиёсати воқеии дохиливу хориҷии ин режимҳо куллан дигар мебошад. Русия шахсони бо эътимоди худро то ҳадди ҳамлаи низомӣ муҳофизат мекунад, чунон ки дар Қазоқистон дар моҳи январи соли 2022 амалӣ гардид. барои ташкили воридоти мувозӣ ва гурехтан аз муҷозотҳои ғарб аз кишварҳои мо истифода мекунад. инчунин режимҳо низ сиёсати бераҳмонаи пахш кардани эҳёи милливу диниро амалӣ мегардонанд. На мой взгляд, я думаю, участники форума и, конечно же, мои коллеги согласятся, что сама стратегия является очень серьезным, глубоко продуманным документом. И я хотел бы, пользуясь возможностью, выразить благодарность уважаемому Владимиру Владимировичу за эту инициативу, поскольку я знаю, что он лично работал над содержанием этой стратегии.